додгоҳи вилояти суғд яке аз фаъолони ҳаракати исломи ҳизби таҳрирро ба муҳлати шшсолу шаш моҳ аз озодӣ маҳрум намуд дар ин хусус хадамоти иттилооти прокуратураи генералии тоҷикистон хабар медиҳад шарифуллохон алиев тибқи моддаи с7 қисми ду кодекси ҷиноӣ даъвати оммавӣ бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии ҷумҳури тоҷикистон такроран содир намуданд айбдор дониста шуда ба муҳлати шаш солу шаш моҳ аз озодӣ маҳрум шуд гуфта шудааст дар хабар охирин дафъа ӯро ба муҳлати даҳ сол санаи дуҳазору ҳафт додгоҳи шаҳри хуҷанд аз озодӣ маҳрум карда буд ва бо сабаби авф соли дуҳазору сенздаҳ ба озодӣ баромадааст хабар додан дар прокуратураи генералӣ мӯҳлати ҷазоро маҳкумшуда дар колонияи низомаш махсус адо менамояд гурӯҳи сиёсии исломии байналхалқи ҳизби таҳрир соли 1953 дар фаластин ташкил шудааст ҳадафи асосиаш аз навбарқароркунии давлати хилофат мебошад илова бар ин тибқи санадҳои расмии гурӯҳ ҳадафи зерин на бо роҳи зӯроварӣ балки бо роҳи сиёсӣ буда тибқи минҳоҷи паёмбар муҳаммад с всаам то ҳиҷраташон ба шаҳри мадина расида мешавад дар тоҷикистон фаъолияти ҳизби таҳрир аз соли 2у01 бо қарори додгоҳи олӣ манъ карда шудааст